гарчанде ки боду ҳавои мо боду ҳавои шаҳри Панҷакент нисбати баъзе минтақаҳои дигар сардтар ҳам бошад, аммо хушбахтона ҳамин тавре ки шумо дида истодаед боду ҳаво чӣ хеле ҳаст ки ҳамин майдони мо чаманзори майдони мо мисли арча ҳамеша сабз аст. барои бозии пагоҳ омодагиҳо ҳаматарафа ҷараён доранд. омода кардани чӣ варзишгоҳ, чӣ насб кардани рекламаҳои сарпарастон ва ҳама дастаҷамъона имрӯз ҷамъ шуданд, то майдонро баҳри бозии пагоҳина ба пуррагии ҳаматарафа омода созанд. дӯстони азиз, мо дар майдони марказии шаҳри Панҷакент қарор дорем ва бояд бигӯем ки имрӯз кормандони телевизиони варзиш ба он хотир ба ин шаҳри бостонӣ омадем ки дастаи саразро барои мухлисони футбол боз ҳам хубтар шинос кунем. чунки дастаи сараз яке аз дастаҳои воқеан таърихдоштаи таърихи футболи тоҷик ба ҳисоб меравад. аз ин хотир бо мо бошед. мо дар рафти ин барнома ба шумо хоҳем гуфт ки дастаи сараз ин мавсим бо кадом омодагиҳо ба майдон мебарояд ва чӣ таъриху чӣ бозингарону чӣ шароите дорад. ин сол чӣ интизор ҳастем аз ин даста? мо дар ин сол умедворем ки даста натиҷаҳои хуб ба даст меорад ва мо дар назди худ вазифа гузоштаем ки ҳамин сол ба лигаи олӣ рохат гирем. ду сол пеш, соли 2024, вақте ки мо ба лигаи аввал рохат гирифтем, ба лигаи якум, бо ташаббуси муҳтарам раиси шаҳр ин варзишгоҳе ки шумо мебинед ба пуррагӣ тамрин карда шуд. аз ҷумла утоқҳои замонавии либосивазкунӣ, яъне ки таъмир шуданд. маконаш буд, ҷояш буд, вале ин гуна таъмире ки ҳоло ҳаст набуд. мавсими гузашта вазифаи сармураббигии дастаи саразмро яке аз сарсупурдатарин мураббиҳои тоҷик Мубин Эргашев бар зимма дошт. вале суоли асосӣ ин аст ки чаро мутахассиси мазкур бо ин қадар шароите ки дар ин даста аст аз курсии сармураббигӣ кано рафт? албатта ки аз дастаи мо рафтан яке аз мутахассисони саршиноси кишвар, яке аз мутахассисони беҳтарин, он нафаре ки аввалин шуда муҷаввизи УЕФА Проро ба даст овардааст, фикр мекунам ин як талафотам ҳаст. баҳрҳол аз тарафи дигар агар гӯем, мутахассиси маҳаллӣ дар тамоми ҷой бачаҳоро беҳтар мефаҳмад, хусусан дар беҳтар мешиносаду мефаҳмаду дарк мекунад, хусусан дар мавриди мо ки тақрибан 85% ҳайат аз бачаҳои маҳаллӣ иборатанд. ва боз як чиз дигарро ҳатман бояд қайд кунем ки маҳз зери роҳбарияти зери ҳидояти ҳамин сармураббии маҳаллии мо Ҷамшед Баҳронов
дастаи мо тавониста буд ки соли 2011 ба лигаи олӣ роҳ ёбад. бояд як чизи дигарро қайд кунем ки мураббии ҳозирии мо Баҳронов Ҷамшед таи қариб 25-26 сол аст ки дар даста кору фаъолият мекунад. машқҳои дастаҷамонии зимистона бо роҳбарии Баҳронов Ҷамшед гузашт. мо аз мураббии худ боварӣ калон дорем худоха дар мавсими 2026 мо ба натиҷаҳои назаррас ноил мегардем. дастаи саразми шаҳри Панҷакен дар қатори чанде аз дастаҳои лигаи якум аз ҷумла Сарои Камар ва Ҳулбуку Сомон яке аз дастаҳои сермухлис ба ҳисоб меравад. шумораи зиёди мухлисонро дар рӯзҳои бозӣ мушоҳида кардан мумкин аст. муносибати мухлисон нисбати даста хеле хуб аст. бале баъзан суханои баланду паст мешавад, вале ҳамаи ин аз муҳаббат аст, аз мухлисӣ аст. нафаре ки мухлис набошад ӯ ҳама вақт таъриф мекунад, хокзанӣ мекунад, мегӯяд ки шумо беҳтаринед. нафаре ки дар асл мухлис аст, ӯ мебарояд камбудиҳоро мегӯяд. аз ин хотир мухлисон аз ин ҷиҳат хубанд, онҳо ҳамеша фикри худро баён мекунанд. яъне ки то ҳол камбудии мо то ҳол фанклуб ташкил накардаем, бояд ҳатман ин корро кунем. шумораи мухлисон зиёд аст, аҳолии шаҳри Панҷакен зиёд аст ва фикр мекунам ки бо ташкил кардани фанклуб боз ҳам ин нишастгоҳҳо фикр мекунам пур аз одам мешавад. дӯстони азиз, чӣ гуна ки медонем дастаи Саранз яке аз дастаҳои сермухлис дар таърихи футболи тоҷик ба ҳисоб меравад ва дар оғози мавсими нав, дар пеш аз бозии мавсими аввал бояд бигӯем ки аз ҷониби роҳбарияти дастаи Саранз ба яке аз мухлисони ашадии анамин даста манижа ном дорад, Рӯзиева манижа тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида мешавад ва ҳамчунин яке аз нафароне ки дар таърихи варзиши шаҳри Панҷакен саҳми беандоза гузоштааст Зубайдулло Абдуллоев аз ҷониби роҳбарияти даста ҳамчун тӯҳфа ба хонаҳои онҳо бурда мешавад. мо ҳам раҳсипор мешавем ва аз аҳволи онҳо хабардор мегардем. манижа Рӯзиева яке аз сарсупурдатарин мухлиси дастаи Саразми Панҷакен ба ҳисоб меравад. медонед барои чӣ? барои он ки нест бозие ки дар саҳифаи инстаграми анамин Рӯзиева манижа бозии Сараз тамошо нарафта бошад. ҳамин нуқта дар мавриди Рӯзиева манижа бо вуҷуди он ки он кас бо саломатии худ мушкилӣ доранд, бо вуҷуди он ки он кас яъне ки бо аробачаи маъюбӣ яъне ки чӣ мекунанд мегарданду бо вуҷуди он ки он кас духтар ҳастанд, яъне ки ҷинси латиф, вале дар ҳар бозӣ меоянд иштирок мекунанд, бениҳоят мухлиси ашадӣ ҳастанд. ҳамавақт бозиҳои дастаи Саразро пайгирӣ мекунад, лаҳзаҳои беҳтаринашро дар саҳифаи худ мегузорад ва андешаҳои худро дар саҳифаи иҷтимоӣ нисбати бозиҳои дастаи Сараз изҳор медорад ва роҳбарияти дастаи Саразм ҳам имрӯз пеш аз оғози мавсим, пеш аз бозии аввалин тасмим гирифтанд ки як нав мухлиси ашадии худро қадрдонӣ кунанд ва феълан мо дар хонаи Рӯзиева манижа ҳастем. агар яки дастаи Сараз боид зик мешавад? ну бо дастгирӣ мекунам ки вай бачаҳо зиқ нашаванд. дастаҳои хориҷӣ кадом даста мухлис мекунӣ? Реал Мадрид, Реал Мадрид кадом бозингарша дӯст медоред? ну Валверде бисёрда. Асlan Valverde барои писандам. 3 голи задагӣ бо тамом. Зубайдулло Абдуллоев бошад яке аз нафароне ба ҳисоб меравад ки воқеан дар таърихи варзиши шаҳри Панҷакен ва ҳамчунин дастаи Сараз саҳми беандозаи худро гузоштааст. мавсими ҷорӣ дастаи Сараз барои ба даст овардани натиҷаҳои беҳтар чанде аз бозингаронро ба сифати трансфер ба даста ҷалб кард. вале бояд қайд намоем ки шумораи бештар махсусан 90% ҳайати бозингарони дастаи Сараз маҳз бачаҳои маҳаллӣ яъне аз шаҳри Панҷакен ҳастанд. хуб дар ин маврид ин
мавзӯи бениҳоят мураккаб аст, вале мо як чизро дарк кардем ки дар соли 2024 айнан ҳамин гуна ҳолат буд, вақте ки тақрибан 90% бачаҳои маҳаллӣ буданд дар ҳаят ва мо мавқеи шашумро ишғол намудем, дар ҳоле ки мо аввалин мавсим иштирок намудем дар Лигаи Якум. вале дар мавсими баъдӣ мо баъзе бачаҳои маҳаллиро гӯем ки аз ҳаят ҷавоб доданд бо сабабҳои гуногун ва натиҷаҳо бад шуданд. Ва шумо агар аз тамоми онҳое ки бо футбол машғуланд агар ин суолро диҳед, онҳо мегӯянд ки бачаҳои маҳаллӣ дар дастаи маҳаллии худ бо як шавқу рағбати бештар ҳунарнамоӣ мекунанд, гӯё ки мунтахиб бале бо нангу ба номус бозӣ мекунанд, гӯё ки мунтахаби худро яъне ки муаррифӣ карда истоданд. аз ин хотир ҳарчанде ки маҳорати бозингарони маҳаллӣ нисбати бозингарони онҳое ки аз дигар минтақаҳо меоянд пасттар ҳам бошад, вале онҳо бо як ангезаи бештар ҳунарнамоӣ мекунанд. акнун дар мавсими 2026 сараввал қайд кунем ки роҳбари дастаи мо иваз шуданд ва дар пеши даста вазифа гузоштанд ки бояд ҳамин мавсими 2026ро бо бачаҳои маҳаллӣ сипарӣ кунем. акнун мо роҳбари мо ки дар мавсими 2026 вазифа гузоштанд ки бо бачаҳои маҳаллӣ боз кунем, боварӣ дорем ки натиҷа назм мешавад. як марҳила ба ҳамаро санҷида мебинем. мо ба дар кор аз дигар ваяам гирем акун легионер не Тоҷикистон легионер не ҳамун ваи Тоҷикистон бозингарои беҳтарин дар Тоҷикистон бисёр аст. мо ба дар кор мо ба як камтар вай кардем ки ҳам бояд лимит бошад 5 та 6 та. мо кӯшиш мекунем ки бо як дусет дигар гирифта дастаҳои пурқувват кунем. яке аз бозингароне ки дар равзанаи трансфери зимистона ба дастаи Сараз пайваст шуд, ин Эҳсон Чалаев мебошад. шароитҳои хуб гуфта инҷо. як дӯсти беҳтаринам аз хурдӣ буд, ин Фирӯз, Назара Фирӯз аст. ҳамон кас гуфт ёрдам ба як кораи бачаҳода, ёрдам кардан ба як кор. хай ман ҳам розӣ шудам. инҷо утоқи либозивазкунии дастаи Саразм аст ва бубинед чӣ гуна таъмири замонавӣ ва ҳамчунин пироҳанҳои даста аз ҳамон ташкилотҳо ё фирмаҳои бренди ҷаҳонӣ омода гардидааст. ва акнун пеш аз бозии аввал ки дар муқобили Шодмони Ҳисор сурат мегирад, аллакай ҳама чӣ барои бозингарон омода аст ва пас аз чанд лаҳза бозингарон ба ин ҷо ворид мешаванд ва мераванд бозии аввали худро дар мавсими имсола дар Лигаи Якум сипарӣ мекунанд. роҳбарияти даста хеле хуб дастгирӣ карда истодааст. раҳмат ба раиси шаҳр, ба директори клуб Искандаршоҳ, ки моро ҳама ҷониба дастгирӣ мекунад. машқ тамринҳои хуб мегузаронем, маошҳоро сари вақт медиҳам. ташаккури зиёд мекунем ки моро дастгирӣ мекунад. футболи бузург ба шаҳри Панҷакенти Бостонӣ баргашт. имрӯз дастаи Саразми овозадор нахустин бозии худро дар мавсими 2026 Лигаи Якуми футболи Тоҷикистон доир мекунад ва ҳарифи онҳо боз як дастаи дигари номии Шодмони шаҳри Ҳисор. имрӯз барои тамошои бозӣ хело мухлисони зиёд ташриф оварданд ва албатта ин аз таваҷҷӯҳ ва муҳаббати онҳо ба варзиши рақами 1 сайёра дар шаҳри бостонии Панҷакен дарак медиҳад. инак дақиқаи 63-ми бозӣ ҳуҷумҳои пайдарҳами дастаи Саразм идома меёбад ва дар ҳамин лаҳзаҳо тавре мо мебинем паҳлавон Баҳризода ба задани голи аввалин дар ин дидор муваффақ мешавад. ин воқеан ҳам барои мавсими кунунӣ як голи таърихӣ аст, чунки аввалин гол барои дастаи Саразм дар мавсими 2026 мелодӣ мебошад.
бо ҳамин дӯстони гиромӣ рақобати мазкур хотима ёфт. Табрик мегӯем ба кулли тарафдорону мухлисону алоқамандони дастаи Саразм. Ин ғалаба бисёр ҳам муҳим буд дар оғози мавсим ва роҳи онҳоро шояд барои комёбиҳои баъдӣ ҳамвор мекунад. орзуву яъне ки мароми мо ин пеш рафтани на танҳо футбол дар шаҳри Панҷакен, балки дар тамоми ҷумҳурӣ аст, зеро ки дар як ҷо агар ободӣ шавад, ин пешравии футболи тамоми кишвар аст.